wonderforce.com. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали таҷи хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза чанд дар хонаҳон, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳамун классро фаромӯш накунед. Касоне ки замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ доранд, ҳатман дар ин рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунад, мо бепул реклама мекунем. Бародарон, аз шумо як хоҳиш, ҳамин видеои моро ҳатман падилица кунед дар имо, дар WhatsApp ва дигар шабакаҳо. аз шумо ҳамиқа хоҳиш, видеои моро падилица кунед. Пешакӣ раҳмат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ноҳияи Баҳор, пеши балнисаи Даво. 3 сотиқ замин, 5 дар хона, об, свет доимӣ ҳаст. Документ дорад, 100% гарантӣ қатъӣ. Туалет, баня ҳаст. Канализатсия ҳаст. Ремонтош ремонтҳои замонавӣ. ҳамаи ремонти хонаҳо ҳами замонавиай, беҳтарин хонаҳоай. Касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. Нархаш 380 000 сомонӣ, 380 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ашт, ноҳияи Бахмал. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, об, свет доимӣ ҳаст. Документам дорад. Туалет, баня ҳаст. Аловхона ҳаст. хонаҳои хубанд. ина бародарон, туалетша бинед. ягон камбудӣ надора хона. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 250 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Пахтакор, пеши Балниса. 3 сотиқ замин, 4 дар хона. ина бародара би сварка кайсаст дар хона. як кухни, як баня, як туалет, 2 подвал ҳаст. светаш доимӣ ҳаст. обаш ҳам качайка ҳаст, ҳам водопировод ҳаст. ин хона аз раҳи Калон 150 метр дур мебошад. дар наздикии хона мактаб, аптека ҳаст. документошам 100% бутанд. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 430 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад дар бораи ин хона. салома ҳатман расонед. ина бародарон, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ҳай бахшиш дига адресоша гуфтагӣ нест, да кадом ноҳияй, да кадом деҳай. и бародар гуфт ҳатман ба ман занг занед, мақсад ба рақамҳои ман худам ҳама адреса метам. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳаммом, туалет ҳаст. кухни ҳаст. об, светаш доимӣ ҳаст. ина бародарон, замина бинед, поли гулзорай, гулзор. катаки ангурам ҳаст. документам дорад. документош 100%. мақсад ремонти хона о қадр замонавӣ нест, зиндагӣ карда 100% мешавад. хонаҳои хубанд. ина бародарон, телевизорша бинед, чӣ хел телевизори аҷоибай. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 350 000 сомонӣ. 350 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Каҳлон. 6 сотиқ замин, 1 дар хона, об, свет ҳаст.
документ ҳам дорад, гирди забори гирдаш маҳкам кардагӣ нест. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. И бародар мега бо алишан мешавад. хонае ки дар шаҳр бошад бо алиш карда мешавад. мақсад занг занед, бо бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 125,000 сомонӣ. 125,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат пушти стадиони нав росткардагӣ. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, об свет доимӣ ҳаст. документ дорад. туалет, баня, ҳаммом ҳаст. инаи фундами нав росткардагӣ барои хонаҳои баланд. подвалам дорад. канализатсиярам доштааст бародарон. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 320,000 сомонӣ. 320,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мекунад и бародар.